Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, бисёриётон пурсиден ки магазин дар куҷо ҷойгир шудааст. Магазин дар тарафи Зарафшон. Зарнисора мегзарем, я садр аввал мегзарем, я садри микрорайон, баъд Зарнисор, баъд Зарафшон мешавад. Тагои доми нав, домои нав сохтагиянд сари раҳда. Ҳамихе таги домда магазини калонай мастер ок навистагияй, строительни магазин навистагияй. Уҷода ҳамаи чиз ҳастай, барои строительни корам ҳастай, барои мебелам дора, барои хали кухни, ҳамаи чизи рӯзғор ҳастай духтаро. Магазиншо ҳозир хали нишон метим, хушрӯ гӯш кунем видеора, ки бисёр савол доден. Ҳами магазина пурсиден, ма точни адресша мегум ки анами тарафай осона ёфтанаш. Ина михе сари раҳдай бинин, михе раҳда мегзарен, Зарафшонда ина михел магазини Калон Мастер Ок. Имрӯз Софӣ дар маркази савдои Мастер Ок ба ҳайси фурӯшанда кор кардистай. Марҳамат. Ина духтаро мебело, инами баковой стол 1036 сомон. Ина стулошам бинед. Креслаҳай гостиной, барои гостини 8865. Иҷа комплект журнални столик. Ина столош 4893 сомон. Ина хали мебел дора 34000 сомон. Мебелш ай пеши вообще дигара хебо телефонда камта дига хел мебиёд ториктар. Беҳад хушрӯ, хали сери необычный. Материалшам велюровый. Баъд духтаро иҷада хали столико доран. Ина духтаро мягкий диван будай для гостини 17730 бо 10% скидка духтаро. Иҷада бо пастелни бельё доран. Ина мхе пастелои фасон. Иҷада бо ина мхе столи майдатар, бо хали мягкий диваное ки стилои евростил. Нархош ҳаст 17730 сомон. Чай хушрӯвай. Иҷада духтаро бо 4317 сомон. Анаму столи нехайдурӣ кунем, ичхе хушрӯвай. Ҳар як чизиш нархш отдельно мондагия духтаро. Бинен столош беҳад хушрӯ. Иҷада анамихел бо столои мраморни, рангш аҷоиб хушрӯ, бирюзовый цвет 18708 сомон. Анами стол. Креслош қати бо ай пеш биёен, муомила доран, бо скидка мекунам. Баъд доставка доран духтаро, ҳамаи чиз да пасудадам. Чизе ки мехарен доставка дора. Мебелош ҳамаш доставка доран духтаро. Ина ани хали пасудоҳӣ бо фасон. Наборои нами зелёни багема ном дошта 12 штук дора 3204 сомон. Аҷоибот хушрӯ. На стула диден духтаро 17269 сом. Ина 10 места королевский обалденный стол. духтаро ширкати Атомӣ дар Тоҷикистон ҳам кушода шудагияй. Занҳои тоҷик ҳама сарҷамъ шуда рафтан, кушодашавиша дидан. Шумо ҳам метонед духтаро аз тамоми гӯшаву канори давлатҳои дигар ҷо ҳам бошен, Тоҷикистон, Россия, ҳами Осиё ки ҷойда бошен, Қазоқистон, метонед шумо дар ин ширкат кор кунед. Ин кор беҳад хубиш дар чие ки шумо ягон забонтон донистан ҳам дар кор нестай, шумо да маълумоти олӣ ҳам дар кор нестай духтаро. ҳами хел бо интернет тариқи онлайн ватсап шумо кора пеш мебарен. духтаро бо хубиш дар чие ки шумо дар як сол 2 маротиба харид мекунед. ҳар моҳ шуморо ҳеч ки намега харид кунед. Дар як сол 2 маротиба 6 моҳ пас чизи фақат дар корира мехарен. Чизе ки дар ҳами компания ширкат шуда ҳами парфюмерия дора, доруворӣ дора, чизои лозимии худтона мехарен. 200 сомонда тамом. баъд ойликда мегзарен. Коре ки пеш бурден, шумо фаъол кор карден, аллакай дар ҳар моҳ
100,000 рубл маош мегирен. Дар ин ширкат доруҳои шифобахш, табобатӣ, витаминҳо, спирулина, тамоми намуди доруҳо ҳастаи духтаро. Барои маршинка, барои доғи рӯй, барои виснушка, барои мӯи сар рехтан, тамоми дарда доруҳо ҳастаи. мазо барои расширини вена ҳастаи, барои угрӣ ҳастаи, барои доғҳои безеби ки пес боришидагия бинед духтаро ҳамашда маз ҳастаи личени кадагиян, атзивош ҳастаи, ойликҳои беҳтарин метия и ширкат. Занҳои мо кӯшиш карда дар ин компания кор кардистиян. Духтаро шуморо даъват мекунам ба ҳамин кор. номеро дар рӯи экранай ба Фарзона нависен, ҳамаша мефаҳмона. беҳтарин коре ки занакҳо дар хона нишаста кора пеш бурдестиян. дер накунен. ҳозир дар Тоҷикистон кушодагӣ бо як шанси беҳтарин шудай барои занҳои тоҷик. ҳар рӯзи шумо рафтестай ҳамин ҳозир регистратсия шавен. кор беҳад хубай, расходи зиёдӣ надора. фақат бо 200 сомон дар 6 моҳ шумо кора пеш мебарен. саломат бошен духтаро. баъд ини хали дора духтаро. центральни ин столи ки дар мобайн монда мешавад. намхай столиш худаш тоқа 2446 сомон. баъд уҷада 20608 сомон кресло шаид, диван кресла евростил. иҷада мебел духтаро. мебели комплекти мебел 25000 сомон. 25904 сомон ин мебелай духтаро комплектай. иҷада дохил меша ойнаш, анаи тумбош, хали тумба дора бо баъд тумбаи унам тарафаш аҷоибот хушрӯ духтаро бо инаи расветкаш ҳастай. 25904 сомон мебелаш. тамоми чизош ҳаст духтаро. уҷада бо ози абзор мекунам бо диван креслои фасон наи 8275 сомон. беҳад хушрӯирам. бежави цветай, велуровияй, аҷоиб материалаш бақуввати, тоза мекуниш ҳичи намешава. бушӯиш хали химчисткаш ҳам кунӣ бо ҳам нав места барои ки качествениян. инаи намудаш иш бархат ниборияй 7594 сомон. хтаро иҷа бо ҳастай мягкий кресла бинен чайлай мобайнда мондагия 3960 сомон. мебелошон беҳад сифаташ наст духтаро. духтаро иҷа қолинорам ҳастай. қолинош ина ҳамие ки бози мода шудагиай нархош хатишай ҳамашоз мегум то ина иш 2330 сом. 3 ба 3,5 3 ба 4,5 2996 сом. и ай ҳами намуди ки медонен чи хали қолина иё ма хонамда гирифтам ка аммо ин ҳами намуда ма худам гирифтаги мягки хушрӯай не хали бо глош кам аднатониш бисёр аста ини сериша бинен чӣ хушрӯай 3 ба 7 будай 7207 сом. ина иҷада қолинои эронирам астай туркӣ ина ёш эрониян зато ё ҳами бақувватан ҳичи намешаванд. ина ҳами эрония 5148 сом 5 метраш 3 ба 5. ина қолинов набинед бо кашол кунӣ ку бо хушрӯтар гилаш маълумай хушрӯ метова. аҷоибот хушрӯ. ин ҳами намудаи қолини ма гирифтаги духтаро. минамуд хонаи гудако даи гирифтам залда нишон додагиам дига хелтара аҷоибот ҳам хеле мягки хушрӯай роҳат мекунӣ. ира бинен и ҳаму нархе ки да корвон духтаро. ира бинен чӣ арзонай бо скидка дора 3 ба 4 ҳаму қолини ма гирифтагия ма 2400 гирифтам ай корвон иҷа 2349 сомон бо скидка дора. ира арзониша бинем ма барои ҳама омадам барои скидка чизош арзонай гуфтам шумо ҳам биёй харидорӣ кунед.
нарха бинед чӣ арзон духтаро ҳам и хушрӯ аҷоибот қолини фасон аира бо хона да партои вообще зурай фасон ина тамошобинон стиральная машина Midea оз ман мегум 6 килоҳа 3996 сомон ина Midea ҳами фирмаи зурай Midea ина бо иҷада будай 4274 сомонаш иҷа якташ ин хали ҷош дигара ҷои сенсорниш и хали топтиякш дигара аиш дига хела духтаро иҷа сенсорш дар мубайнай ҳамиқа фарқия доштай баъд ай шишаи чишам фарқ дора шишаи дарш иҷа либосе ки аёдат буромадагия меандозӣ иш 4274 сомон LG духтаро 7274 сомон баъд иҷа стирани машинаи Midea 7 килоҳа калонаш хали добавка либоса меандозӣ 7 килоҳаш 4525 сомон духтаро ина нархҳои ҳами битавои техникаи Master Ok 7000 сомон LG и 7 килоҳа калонай духтаро 6,5 килоҳа LG ҳастай 5724 сомон 5749 сомон хай аҳамият натен ягон ценош як-яке хато мешавад ина стиральни машина 6,5 кило 5951 сомон и фирмаи LG шам LG 7 килоаш хай нархш тофтестай худаш иам 7 килоҳа ҳози ҳами талабгори стиральни калон бисёр дамояй барое ки либоси бисёр мешӯем мо тоҷико 6 килоа LG анаиш 9 кило духтаро 8610 сом 5749 сомон 6,5 килоаш бо 9 килоаш 10900 сомон духтаро ҳозир бо ман нишон медиҳ инам бо стиралниҳои Samsung инай боло Samsung-ай 7303 сом иш 8000 духтаро баъд иҷада бо ҳастай Samsung 5000 сомона ҳастай 5916 7000 бо 5500 духтаро иҷада 9000 ҳастай ина цени кош Samsung ё ҳама оригинала духтаро мебелошон битавои техникашон холодильнико ҳастай 12000 сомон Samsung бибинед чӣ калонае иш 12371 сери цвет ё холодильники дтага дар доран ина 12200 духтаро ё калона и сиёҳош 14000 сомон сиёҳош и беҳад калон Midea ина 8120 сом сафедаш серебристиш 8328 сом бо 6000 ҳастай 6411 сенсориш дар пешаш нишон метиҳад Samsung ва хитачи ҳастай духтаро нехали дудароҳо 15000 сомон ина ёш LG 10465 калони хушрӯ духтаро Samsung ина иш 10318 сом ё холодильникои зуран духтаро ба газови плита 3414 сом делюкс и плита ами газови плитаи 4 та плита дора
ишам 4 плита дора. Делюкс. Иш плита газовая GFS. Газовая 4. Духовкаш плитая. И Артел духтаро. Не Артел. 4 плита дора. Ина духовкаш калон хушру инай сафедаш. Иҷада бо инаи намудош ҳастай. Инаи духовкаш отдельнияй, болош плиташ отдельнияй. Духовкаш 2362, ини бош амхе плитаи 4-тагаш сенсорни 6220. Наиш 7450 сомон и духтару сенсорнияй. Шам сенсорни ҳам газ доштай. 1524. Баъд духтаро ҳозир ман нархи чира мегум. Яира гуфтам 4120 сом. Артел духтару 2660 сом. Баъд иҷада бо бош ҳастай 5681. Люксел ҳастай 3312. Ханза 5781. Ханзам зурай духтаро. Баъд иҷа ҳастай люкс, просто люкс 2741. ина духтаро нархошу нагуфтум. хушрӯ фасон айни намуд ҳастай. Бинен то қами болои плиташ газиш қати 2439 сом. Артел. Не артели мада монан. Инам халия айма духтаро. Фақат айма поёнаш газа и ҳамаш духовкай. Эм копия ини май. Хушрӯайне ки ҳамха плиташ сип сирх мешава. Байҷа телевизор дора духтаро. Телевизорош нархош ҳамии оз дидестен. 75-ай размераш 11600 сомон. Наиш 4К 55 размераш 6613. иш 5-ай 5487. инам хеле духтаро. нархи наво боз скидка доранд. саломат бошед ки то охири навора ҳамроҳи ма будем. То наворҳои оянда.